халқи тоҷики матай пишти чӣ менолӣ барои муҳофизат дили гурдан надорӣ мо фақат зӯрӣ монада якдигар мон мекунем ними давлат мона гирифтаниям ку гап занен додари ман да хизмат муҳофизати ватандай ҳар рӯз ма девонаем ғам ними и дил макандай я шаҳраки майдача зӯрӣ кардестай сини мо мега помиру хоруғ я вақто буд замини мо каниу блогерое ки давлата паст меган ку муҳофизат кунен тоҷикистон ватани ман гуфта ҳамат меҷакен якдигара паст мезанен кани тарафи во баланд баланд гап бизанен да вақте вирус омад як гала доктор гирехтак тарсиданай касалине ки давлат он нарехтак фаҳмидем ки доктора ки духтур набуда яне барои ҳами як галаи шумо гап назане шармекад агар